Салом дӯстони азиз, подписчикои канали Хӯрикнамад. Бародаро, як чизи важнеро гуфтам ба шумо бифаҳмонам. Бисёри одамо микроволновка мекунанд. Ана мисол соквыжималкаку ҳам хеле мекунанд, мясорубка мекунанд. Ҳавая ма гуфтам кадомида дар кор боша, мо да тез ҳам хеле чиз меғалта. Ана нидавна 20 сомонда ман сокҷафа гирифтам, соквыжималка гирифтам. Ана хаяки беуан неки 100% кор мекунад. Сифатҳои меғалта ки ман бисёр чия дар назар дорам, бисёр чи меғалта. Аки мода мисол меоран, я хело меган намехари. Ана ҳама хеле чизо бисёр меғалта. Ман гуфтам кадомида агар маъқул боша, агар дар кор боша, метавонам мисол муроҷиат кунам, адресои моро гира, кам-кам ё нависа комментарияда. Ҳама хеле чизо агар кадоми боварӣ дорам ки дар ҳама чиз дар кор айда. Бисёр ришна ман мисол мекофтам. Ами сокҷафак мисол бисёма дар кор буд, мекофтам. Ана в конце хай ёфтам мақсад ғалти. Дидам ки тез омада, пеш хеле ремонт намекардам инорам. Ҳозирам редки моментам хай хелша ремонтам мегирам, я хелша ремонт мекунам, я хел дигаша не. Ана ҳисобе ки запчаст надорам. Ана баъд ҳама кадомида мисол духовка ина одил, духовка мисол кида дар кор боша, ина радиатор сезон сар мешава. Ана печка мечка мисол утюка тифайла, ҳами чизо ки шумо истифодаш мебаре, кадомида дар кор боша, кадомид мисол ҳамун чизи дар коритам мековед, комментарияда бинависен. Ма кӯшиш када ана мисол ма барои шумо ташкил мекунам. Номрои ман мисол ҳастай, ана метавонед дар ватсапам бинависен, метавонед мисол муроҷиат кунед. В общем ҳам хеле чизо гуфтам хабардортон кунам. Ана хай ремонта хеле нишонтон додам, бо иша мисол соҳиби чиз шавед. Хоб бародаро, ҳамин мавзӯъро гуфтам барои шумо эълон кунам. Ана чем мисол ҳамин чиз хоб мерава, тез бихаред, тез истифода баред, як пешрави барои худтон. Хоб бародаро, раҳмат. Зинда бошед, в общем. Сарбаланду хонаобод бошед.